санаи 11 сентябри соли равон дар кохи матбуоти шаҳр нишасти матбуотии муассисаи давлатии сух синемо ба номи Комили Ёрматов доир гардид. Дар он намояндагони васоити ахбори умуми шаҳр ширкат варзиданд. зимни нишаст кормандони муассиса доир ба натиҷаи яксолаи фаъолияти худ филми Тангно суханронӣ намуданд. филми мазкур аз рӯи асари Тангнои Гетии нависандаи халқи Тоҷикистон Сорбон ба навор гирифта шудааст. сабти филм дар зодгоҳи нависанда деҳаи Амондара ва қисме дар шаҳри Москав сурат гирифтааст. филми ҳунарии Тангно бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз ҷониби муассисаи давлатии Суғд синемо ба номи Комили Ёрматов ба навор гирифта шуда ба 10-солагии қабули қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шудааст. зимни нишаст коргардони филм Муҳиддини Музаффар қайд намуд ки оянда дар муассиса ташкил намудани шӯъбаи филмҳои ҳуҷҷатӣ дар нақша аст. орзуе ки мо дорем дар киностудия як шӯъбаи филмҳои ҳуҷҷатӣ сохтан ва дар бораи қаҳрамонҳои Тоҷикистон филми ҳуҷҷатии хуб гирифтан. ақаллан филми ҳуҷҷатиша гирифта истем, баъд солҳои оянда филмҳои ҳунарӣ шавад. барои он ки мо медонем ки қаҳрамонҳои Тоҷикистон киҳоянд, ба тариқи маълумот медонем, аммо намедонем ки инҳо барои чӣ қаҳрамон шуданд, инҳо чӣ зиндагия аз сар гузаронданд, инҳо дар ҳудуди маргу зиндагӣ зистанд, қаҳрамон шуданд. яъне ин коре ҳаст ки бояд амалӣ шавад. бегоҳии рӯзи гузашта дар кохи фарҳанги ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакии маркази вилоят намоиши нахустини филми Тангно баргузор шуд. дар нахустнамоиши филми ҳунарии Тангно раиси вилояти Суғд Абдураҳмон Қодирӣ низ иштирок намуд. нақши марказиро дар ин филм Муҳаммад Шариф Раҳматуллоев офаридааст. филм аз вазнини ҳаёти писарбачаи бо номи Армон қисса мекунад. падараш бо мақсади ба даст овардани маблағ барои хароҷоти тӯи хатнасури писар ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта дигар барнамегардад. Армону модараш ба таъноҳои ҳамдиҳагонаш бо азму иродаи қавӣ посух мегардонанд. дар охир падари Армон бармегардад ва тӯи хатнасури писарашро мегузаронанд. تا حاضر ما بسیار در خواطر بودیم که اودیتوریا تماشابین این مهنتی ما چه قبول میکنه و از آن که اولین نقش آفرینی من بود برای من بسیارتر دشوارتر بود و من فکر میکردم که تماشابین ها ما چه قبول میکنند و این حالا خوشبختم از قبول اودیتوریا از قبول تماشابینان درک نمودم که به هر حال زحمت هایی که ما طول یک سال کشیدیم برابر نرفتند و فیلم به دل تماشابین تاجیک نشست و خیلی خوشحال هستم. муаллифи асар нависандаи халқи Тоҷикистон Сорбон иброз дошт ки ин филм барояш хело азиз аст, зеро ки он асос дорад. ӯ қайд намуд ки давраҳои нооромӣ ва имрӯзро дар симои қаҳрамони асар дар симои писараки чанд муддат аз падар маҳрум монда таҷассум намудааст. ҳамин гуна бачаҳо дар ин замони баъди замони табаддулот ки ба як бурда нон эҳтиёҷ доштанд, замони кӯдакии худам ба ёд омад ки давраи пас аз пеш аз ҷанги бузурги ваҳдатӣ таваллуд шудам ва кӯдакиам дар ҳамун замони ҷанг гузашт. тамоми азобу ранҷи даври ҷангро ман дидам ва ин қисмат ки бори дигар дар Тоҷикистон такрор шуд, ман хостам бо ҳамин баҳона он замону ин замонро якҷоя карда дар симои ҳамин бачаи чанд муддат аз падар маҳрум монда тасвир кунам. боиси қайд аст ки Раҷабгул Қосимова, Аҳлиддин Шарифов, Бунёд Комилов ва Сурайё Ҳакимова низ аз чеҳраҳои марказии ин филм мебошанд. дар филми Тангно симоҳои нав хеле зиёд муаррифӣ шуданд ки тариқи кастинг ба синемо роҳ ёфтаанд. беш аз 10 нафар кӯдаки синни аз 4 то 13 сола низ дар ин филм нақш бозиданд. муассисаи давлатии Суғд синемо ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади рушди кинои миллӣ бо ташаббуси роҳбарияти вилоят дар соли 2015 таъсис ёфта буд. аз ҷониби гурӯҳи иҷодии Суғд синемо то имрӯз филмҳои Паймон, Коса, Духтари Сайҳун ва ҳамакнун Тангно ба навор гирифта шудааст.